диққат, диққат, диққат. Нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. Танҳо ва танҳо барои шумо азизони дил ва танҳо ширкати дӯстдоштании мо Фаберлик метавонад ки мову шуморо доим хурсанд гардонад. шитобед ва аз аксияи олӣ ҳар яки шумо истифода намоед. аксия барои тамоми вип консултантони ширкати бонуфузи Фаберлик аз каталоги рақами 4 соли 2022 то каталоги рақами 11 соли 2022 ҳамагӣ 100 балли шахсӣ дар ҳар як каталог анҷом деҳ ва соҳиби тӯҳфаи олӣ парагенератор, яъне генератори буғӣ аз тарафи ширкати Фаберлик шавед. акнун шумо метавонед ки тамоми намуди либосҳои худро бе мамоният ва бе ягон тарс тавассути генератори буғӣ дарзмол намоед. нархи ин генератор 3800 сомонӣ аст, аммо хушбахтона вип консултантони мо метавонанд ки ин тӯҳфаи олиро ҳамагӣ бо нархи 10 дирам гиранд.